достак ба таги нигас қатор аст оча, гӯё ки бароҳат интизор аст оча. зоби рӯи ту шукуфта ҳар шохаи тар, дар ҳавлии пургулат баҳор аст оча. зихонат нони ғам хӯрдам, надидӣ. чу маҷнунбед хам хӯрдам, надидӣ. чу сели ғуссаҳо чаб баҳорон, сари гӯри ту дам хӯрдам, надидӣ. аз пеши мазори ту раҳи кори ман аст, ду чашми фитода дидаи чори ман аст. он санги сияҳ дигар ба гӯрат оча, санги сияҳи дили пур аз бори ман аст.